дӯстони азиз, дар иҷа бошад ҳозирам мехоҳам барои шумо намехе патинкачиҳои туркии занонара нишон диҳам. Зимистона моделҳои нав омадай. Ино нархи дона 330 сомон. Касе ки мисол оптом мегирад, бо нархиш дигартаракай. Марҳамат, видеора ман аз корвон аз тарафи пажарка 1-12 якум рияд ба навор гирифтагиям. Метавонед биёед бинед. Иҷада кросовкиҳо ҳастай. Нархи кросовкиҳо аз 220 сомон сар мешавад то 250-260 сомона. Бинед. Ино ҳамаш Туркия, ями нуқтаи савдое ки ман ба навор гирифтагиям. Чизе ки ҳаст дар иҷа, чи шлёпка, чи мисол кросовки, чизе ки ҳаст турецкиян. Ман рақамома мемонам WhatsApp-а. Шумо метавонед дар ҳамон занг занед, доставка мекунем. Ина марҳамат, иҷа шлёпкиҳои ваям доран. Турецкӣ доран. Авша видеои пешинада буд. Анами кросовкиҳо сифатошон беҳтаринай. 250 сомон, 220 сомон, 230 сомон, ҳар хелай. Сифатошон аҷоиб.